коронавирус дар вилояти суғд расман ба қайд гирифта нашудааст, аммо таҳдид ва хатари он то андозаи ташвишовар боқӣ мемонад. Рустам Собиров, муовини сардор оид ба корҳои эпидемиологии маркази назорати давлатию санитарӣ ва эпидемиологии вилояти суғд мегӯяд, ки то имрӯз 278 нафар сокинони вилоят аз ҷумҳурии мардуми Чин ба вилояти суғд баргаштанд. ҳар яки онҳо новобаста аз вазъи саломатӣ мавриди карантин қарор гирифтанд. бо боварӣ комил мегӯем, ки имрӯз ин беморӣ дар вилояти суғд нест, лекин таҳдид мекунанд намекунанд, ин аз мо вобастагӣ надорад. Лекин мо дар ҳамаи сарҳадҳо, мо хеле ки гуфтам, дар ҳамаи сарҳадҳо, дар фурудгоҳ, дар роҳи оҳан бо ҷалби мутахассисони ҳам шаҳру ноё, ҳам худи маркази назорати санитарии вилоят мо корҳоро назоратро пурзёр кардем ва ҳамаи он нуқтаҳои санитарии карантинӣ бо дастгоҳи ҳамун ҳароратченкунӣ электронӣ мегӯем таъмин мебошанд. давоми як шабонарӯзи санаи 26 феврал 18 нафар сокинони вилояти суғд аз ҷумҳурии Кореяи ҷанубӣ ба шаҳри Тошканти ҷумҳурии Ӯзбекистон ворид шуда тариқи гузаргоҳҳои сарҳадӣ ба вилояти суғд баргаштанд. вазъи саломатии онҳо аз ҷониби эпидемиологҳо санҷида шуда хуб арзёбӣ гардид, аммо новобаста аз ин гурӯҳи ҷавононро муддати 14 рӯз мавриди карантин қарор доданд. гуфта мешавад, ҳоло дар маҳдудгоҳҳо 42 нафар сокинони вилояти суғд зери назорати духтурони санитарию эпидемиологӣ мебошанд. дар ин 278 нафаре ки мо зери назорат ва муоина қарор додем, ин нишонаҳо набуданд. дар ҳолатҳое буданд ки 1-2 нафар таб карданд, намунаи маводҳои биологӣ онҳоро гирифтем ба озмоишгоҳи гриппе ки дар шаҳри Душанбе воқеъ аст, дастрас намудем ва натиҷаҳо манфӣ буданд. Манучер Болтаев, сокини шаҳри Хуҷанд, низ баъд аз бозгашт аз ҷумҳурии мардуми Чин ба шаҳри Хуҷанд 14 рӯз мавриди карантин қарор гирифт. ин дар ҳолест ки вазъи саломатиаш бад набуд. мутахассисон гуфтанд, нигоҳ доштан дар маҳдудгоҳ ин як василаи муоина, табобат ва пешгирии бемории коронавирус аст. ман хитоянда пайма гаштам. санаи 4 числа хитой буромдам. 5 числа Малайзия уштам. Через Малайзия сон Тошкан буромдам, а Тошкан Тоҷикистон буд. Санаи 6 числа ман Тоҷикистон шудам. Инкубатсиони периоди нигоҳ доштам. аммо 14 рӯз бевак сал маълум мешудаст. ами хеле доштам. сон бадивай сад додам. ҳамаш нормали буромад сад додам. ҳоло дар ҳудуди вилояти суғд 16 нуқтаи санитарию карантинӣ фаъолият мебарад. гурӯҳи кории барномаи иттилоотии хабар ба нуқтаи санитарию карантинии гузаргоҳи сарҳадии Фотеҳобод воқеъ дар ноҳияи Масчоҳ рафтем. мақсад аз ташрифи гурӯҳи корӣ шиносоӣ аз вазъи нуқтаи санитарӣ ва рафти фаъолияти онҳо маҳсуб меёбад. мутахассисони эпидемиолог гуфтанд, хушбахтона то имрӯз вазъият дар ин нуқтаи карантинӣ хуб аст. вазифаи мо асосан шаҳрвандоне ки аз Хитой, Корея, Эрон меоянд, ҳамонҳоро қабул карда, қайд карда дида ба шикори ҳамин вилояти ноҳиявӣ ҳай мекунем. вазъи саломатии онҳо нағз буд. таҷҳизот тонометри вай ном дорад. ин асосан барои санҷидани ҳамон беморҳо истифода мебарем. ҳангоми мисол таб кунанд, бо ёрии таъҷилӣ ҳаста барои онҳо ёрии вай мерасонад. дар нуқтаҳои санитарӣ ва карантинии вилояти суғд мутахассисон эпидемиологҳо фаъолияти худро ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ монданд. бино ба иттилои ҳамшираи тиббии ёрии таъҷилии ноҳияи Масчоҳ Насиба Нишонова, дар вақти навбатдориаш каседро бо аломатҳои коронавирус дучор нашудааст. онҳое ки тариқи ёрии таъҷилӣ ба беморхонаи сироятии ноҳияи Масчоҳ рафтанд, аз вазъи саломатии худ шикоят надоштанд. танҳо барои пешгирӣ бистарӣ шуданд. ҳаминҷа смена катӣ мебиём. агар ягонта вай бошад, банисаи сирояти ба рафта вай мекунем, бурда мемонам. хуб аст, ҳозираш ба фақат вилоят ба рафсода аст, моба нест ҳозираш ба. гуфта мешавад, ки ҳоло барои пешгирии коронавирус мутахассисони соҳаи тандурустии вилояти суғд чораҳои иловагиро андешиданд, зеро бино ба иттилои расонаҳои хориҷӣ ҳоло ин навъи беморӣ дар 40 кишвари дунё паҳн гашта, ҳолати фавқулода дар ҷаҳон эълон гаштааст. мувофиқи маълумотҳои расмӣ, коронавирус дар Кореяи Ҷанубӣ, Япония, Италия, Эрон, Афғонистон, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Фаронса ва чанд кишвари дигар ошкор гардидааст.
شهروندانی که از جمهوری مردمی چین به جمهوری تاجیکستان وارد میشوند حتما از نقطه سانیتری که مرکز نظارت دولتی سانیتری اپیدمیولوژی ولایت سوخت تشکیل کرده است گذشته از متخصصان آن حرارت بدنی آنها سنجیده می شود و نوبسته از بلند یا پست بودنی حرارت بدنی آنها به نقلیات یاری تجلی سوار کرده به مرکز سرایت شناسی یا ناحیه مسجد و یا مرکز ولایت سوخت روانه کرده می شوند. این نقلیات یاری تجلی است و در داخل آن تمام لوازمات هایی که به اولین یعنی یاری اولینی طبی رساندن به هر یک شخص موجود است و آن در حالت کارشایی هم قرار دارد. بنا به معلومات‌های آخرین وزارت تندرستی جمهوری مردمی چین از کرونا ویروس در این کشور 2774 نفر جان باختند. بیش از 78000 نفر گرفتاران کرونا ویروس میباشند. در برابر این 32455 نفر مبتلایان ویروس شفا یافتند. گزارش مفنشکور و نعیم جان ایوبوف برای برنامه اطلاعاتی خبر.